салом алейкум дӯстони азиз. Фикр мекунам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломатӣ хуб аст. Гуфтанӣ будам ки барои он шахсоне ки ба Дубай омаданиянд, албатта шумо бояд забони англисиро донед. Ба ман бисёри одамо менависанд ки ба мо кор ё ба мо ёрдам кун, вале бисёри онҳо забони англисиро намедонанд. Гуфтаниам ки ман ба онҳо забони англисӣ дарс доданӣ нестам. Барои ҳамин ҳар як шахсе ки мехоҳад ба инҷо биёяду кор кунад, бояд албатта забони англисиро донад. Корҳои бисёртар дар меҳмонхонаҳо, дар торгови центрҳо ҳамин корҳо ҳаста. Мақсад ки корҳои офитсианти, ресепшени дигару дигар. Хеле корҳои сварчикӣ, хеле корҳо аз ман напурсед, барои ки ин корҳо барои тоҷикҳо нестанд. Ин корҳо фақат барои ҳиндуҳову покистониҳову дигару дигар мебошад. Вазъияти корона боз дар Дубай бисёртар шуда истодааст. Мумкин ки боз як локдауни дигар ҳам моро дар пеш интизор бошад. Барои ҳамин ҳоло якчанд клубу ресторанҳоро маҳкам карда истодаанд. Ба муддати як моҳ то ки касалии корона бо камтар поёнтар равад, бо ҳама ҷо кушода мешавад, бо ҷойҳои кори нави холӣ зиёд мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, синну соли корӣ дар шаҳри Дубай ин аз 21 мебошад. барои ки 18 сола, 19 сола, 20 сола, 21 сола метавонад кор ёбад, вале бисёри корхонаҳо аз 21 сола мегиранд, барои ки совершеннолетний возраст дар Дубай ин аз 21 мебошад. ойлики хурдтарин дар Дубай ин $400 аст, вале бисёри он меҳмонхонаҳое ки коргар қабул мекунанд, ойлики паст медиҳанд. ва агар масалан дар он ҷойҳое ки корхонаҳои шахсӣ аст, ресторанҳои шахсӣ аст, коркунии ойликаш зиёдтар аст. вале дар кор дар меҳмонхона хубтар аст, барои ки ба шумо ҷои хоб, хӯрок ва дигару дигарро таъмин мекунанд. боз чӣ гуфтанӣ будам? бисёриҳо мепурсанд ки праваи расистӣ ё ки тоҷикӣ дар Дубай ба кор меравад. Не, праваи расистӣ ва тоҷикӣ дар Дубай ба кор намеравад, барои ки инҷо бояд праваи Дубайро гирӣ. Праваи инҷо дигар аст. мақсад дополнительный сум месупорӣ барои праваи Дубайро гирифтан. ҳамин хел гапо. ягон саволи дигар дошта бошед, поёни ин видео гузоред, ман бо ҷавоб медиҳам. То дидор.